тамоми шаҳрҳо роҳитон мекунем, мегирен, тиҷоратро пеш мебарен ва мақсади ман чи аст бародаро? шумо аввал худатон эҳтиёт бошед. аввало документ кунед, якум очират. дуюм очират ки салом дӯстони азиз, мавзӯи имрӯза дар бораи кроссовки баъди навор гап мезанем. хуб гӯш кунед бародаро, дар бораи аэропорт гап мезанем. салом дӯстони азиз, мавзӯи имрӯза дар бораи кроссовки баъди навор гап мезанем. хуб гӯш кунед бародаро, дар бораи аэропорт гап мезанем. аэропорти Жуковския, Домодедовския, Внуково фарқе надорад. хуб, як хабарро фаҳмидагим, ҳозир нақлтон мекунам, гӯш кунед ва аз ҳамин корҳо эҳтиёт шавед. нафароне ки мерен Тоҷикистон ку, билет мегирен Тоҷикистон мерен, ягон документ надорен ку, ягон каса ҳеч гап назанен, спокойно, озодона барвақтарак бирен, ягон кор намешава. иншоалло якумш худованд худаш думаш чишмашона кур кунад, хушруак мегзарен, меравен. хуб, ман барои чӣ гапаро гуфтестам? ай чизе ки таҷруба кардагим, ай ҳамун гап мезанам бародаро. хуб, ман дар ҷая навора мемонам, каме гӯш кунед, бо давом метем навора. хуб, барое ки ҳастай масалан тоҷикҳои худмон ҳаст ки мега ки ака 2000 битем, даандаро мегзарононтон мега. вақте ки 2000 мети даандар мери, агар ки милиса боша, нигоҳ мекунӣ ки ҳамун тоҷик худат нестай да ҳамуҷа. ва ёрам я риск мекунанд, агар ки набошанд мегзарӣ, ра ки бошанд мегирезанд, ҳам ту да иҷа месӯзӣ, ҳам да оҷа, яъне ки ҳам тоҷики худата пул доди, ҳам ва ё да полисия сида пул доди, гузашти бурафтӣ. барои мо ё ки масалан соати 6 да регистрация сар мешавад, шумо соати 2 да бурен, 1 да бурен, ҳамун ҷа ҳеч ка нестай, медурӯи мегзарӣ мери, да ӯ дурун тигатра намепурса, мери да яҷаш дад мекунӣ, 1 соат, 1.5 соат ҳеч гап надорад. яхе одамо мераванд ки ҳамин сарбану кайда, ҳамин вақти азб шай, анон вақта ва ёра метавонанд ки ҳадҳа мешаванд, пула метиҳанд, мегзаранд, мераванд. барои мо шумоам дар ҳамин хеле корҳо эҳтиёт шин ва камтар шустри шидан дар кор, ҳушёр шидан дар кор, уктур шидан дар кор. яъне ки уже якум бор наёмадестем ку бародаро, ними умр монда ҳамиҷа гузашт, мо бояд уже опыт дошта бошам ин корҳо. ё ки розу рух мегӯм, ними умри мо зиёд шуда ҳамин Россия гузаштага, бояд ки мо опыт дошта бошем, чӣ хебарем биёем. я хеле агар 100 бор омадай, вақте ки меравам мегӯ якум бор рафтестай, чӣ хеле бурам гуфта, якум бор нарафтесем ку, ё ки якум бор наёмадестем ку. агар ки якум бор меренем мебиёем, дига гап. уже мо шумо ба фикрам ки хеле ними умрмон ҳамиҷа гузаштага, бояд ки ҳама чизоро бидонем. хуб, дар масъалаи кроссовки боша бародаро, дар WhatsApp ман муроҷиат кунед, 10000 вибор дорум, ай 550 то 3400 мисли ҳар вақта. тамоми шаҳрҳои Россия роҳитон мекунем, мегирен, тиҷоратро пеш мебарен ва зиндагитона дар ҳамин ҳаёт тағйир метиҳен. тамоми шаҳрҳои Россия роҳӣ мекунем бародаро, ай 550 рубле то 3400 рублеро дорум. дар WhatsApp бинависен каталог, шумода сураташро роҳитон мекунем. ва инчунин каналҳои YouTube-ам дорум фурӯшӣ. кадомда канали YouTube дар кора муроҷиат кунед, каналҳои YouTube ай 1000 подписчик то канали 80000 подписчикро дорум. бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесем, узмах витамин омадага, ай чанд омад витамин тайёр шуда барои одамои қадро дароз кардан. касоне ки мушкили қад доранд, метавонанд ки қадшон дароз шава. курс лишениш бошад 2 пачка мешава, ай 5 то 8 сантиметр медавонад. ира одамое ки ай 16 то 24 сола истеъмол мекунанд. дорем ки барои одамои кӯдакора метавонед ки дар рӯи экран буда муроҷиат кунед, ай 3 сола то 24 солара ҳаст. марҳамат, номеро дар рӯи экран. бародаро аз ширкати дорои гиёҳӣ муроҷиат кардесам, бисёриятон мушкилӣ дорем, яъне ки мушкилии хинакӣ, воспаленӣ ва мардонагӣ. беҳад результати хуб нишон медиҳад. касоне ки тезда тамом мекунанд, беҳад результати хуб нишон медиҳад. набор штри одном омадагай истеҳсоли Туркия мебоша. и банка қатъи банкаш ҳардаш як чиза, як курс лечение мешавад. иш барои моҳлати ҳамхӯбаиро тӯлонӣ кардан, яъне ки ҳамин комплект ҳам хинакиро мегирад, ҳам мардонагиро ба худ мегирад, фоизи мардонагиро баланд мекунад ва ҳам моҳлати ҳамхӯбаиро тӯлонӣ мекунад. кадомеда дар кор боша занзанӣ ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. марҳамат, номеро дар рӯи экран. натурални тоза оригинал бо дар кашраш ҷавоб мегирем.